Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаи хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Имрӯз бекортар шудем барои шуморо бо як навори нави дига тайёр кардем. Яке бардро бисёр хонаҳои арзон бисёр ай, мисол ҳами хонаҳои заминӣ ҳастай, хай мисоли 6-7 намуд арзонтарай, ай шаҳри Душанбе ҳам ҳастай бардро бисёртар. Ва бардро дар ин видео ана чӣ хеле гуфтам хонаҳои заминӣ ҳастаю ва квартираҳо ҳастай. Замин бардро ба фикрам ки нестай. Хулоса видео амирӯзара то охирша тамошо кунен, ҳамаша мефаҳмед. Аз ки ҷое ки хона, замин, квартира дар кора дар комментария бинависен, насиб иншоалло ман арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам. Ва касе ки хона ҳай мошина ҳай чизе барои фурӯш дорем, бардро инами рақамҳода дар имо WhatsApp бинависен, мо реклама мекунем. Ама як дона лайки бепла аётон наброрен, касе меҳмонен подписатсия кунен. Рафтем ака. дӯстони азиз, ай хонаҳои заминӣ сар мекунем, бо диққат хишро гӯш кунен. 1 миллион имрӯзаи мо бардро хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод, кӯчаи Исмоил Эргашев. 5 сотиқ заминда 6 дар хона кардагиай. соҳиби хона мега ки ремонти хонаҳо миёнаи бардро ову свет ҳаст, гирди хона маҳкам. Дутта бардро ана баня дора, якта дарунда, якта берунда. Дутта оғил дора бардро, оғилои нав. Дуттай дига шипанг дора бардро. Нархиш 270,000 сомонӣ. Агар наличи пул боша, арзонам мешава. номерои телефонаш ҳастай бардро да ҳамин рақамҳои на поёнгишта имо WhatsApp-ам дора. ана 5 сотиқ замин бардро 6 дар хона дар ноҳияи Зафаробод, нархиш 270,000 сомон. Бардро арзонам мекадай. оз бардро бо дига суратош мерава, тамошо кунен, касе ки харидорен, номерош ҳаст, занг бизанен. дӯстони азиз, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. бисёри хонаҳоро даже дуббори ҳам мегӯм ки бардро шумо бифаҳмед. бароям бо диққат гӯш кунем, бардро ҳамаша мефаҳмед иншоалло. хуб, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, 7 сотиқ заминда 4 дар хона кардагиай. ову свет ҳастай бардро трезош пластика, дари беруниш оҳанӣ часпондагиай. ремонт дора бардро, нархша 100,000 сомонӣ мега. ана нашод нархиш бо маслиҳатам мекунем гуфтагиай. дутта номерои телефон шамондагим бардро маълумоти бештара да ҳамин рақамҳо занг бизанед. бардрои азиз, ози хонаҳои заминиро гап мезанем, баъд квартираҳои фурӯшӣ ҳам ҳастай. барои ҳамун ёнбош кунед то охири видеора. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пеши молбозори навошда будай. 2 сотиқ заминда 3 дар хона кардагиай. соҳиби хона мега ки хонаҳо евроремонтай, ову свет ҳаст, ҳоҷатхона ҳамом дора, гирди хона маҳкам. нархша 125,000 сомонӣ мега, арзонам мешава. ҷои хуб дай бардро, шаҳри Душанбе, пеши молбозори навш. ана чӣ хеле гуфтам, 2 сотиқ замин 3 дар хона, нархиш 125,000 сомон. ана бо арзонам мекадай. маълумоти бештара да ҳамин рақамҳо занг бизанен, имо WhatsApp дора. бардрои азиз, мегзарем ба 4 эълони имрӯза. ана и хонаи замини десен бардро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, деҳаи Навбунёд 4. ай бозори Корвон бардро як 8 километр дуртар ай. шаҳри Душанбе, деҳаи Навбунёд, чӣ хеле гуфтам бардро, ай бозори Корвон 8 километр дуртар. 5 сотиқ заминда 5 дар хона дора, ремонти хона евроремонт дора бардро, ову свет ҳаст, ҳоҷатхона ҳамом дора, гирди хона маҳкам. нархша 225,000 сомонӣ мега, арзонам мешава. номерои телефонаш ҳастай, даи рақамҳо бардро имо WhatsApp-ам дора, маълумоти бештара занг бизанед.
бардурои азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри душанбе деҳаи навбунёд 4 пишти заправкаи фирӯз дабдай 6 сотиқ заминда 3 дар хона кардагияй кайлдор баня даруншдай бардуро ремонташ ана шикатураш кардагия паталокшам часпондагиян ранги дырнаш бардуро мисол дырнаш ранг задагӣ бидай хонара ов свет ҳаст ҳоҷатхона ҳамом дора нархша 115 000 сомонӣ мега касе ки харидори аниқ бошен арзонам мешава номерои телефонаш ҳастай маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанем бардуро бардурои азизам мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кулоб райони Шамсиддини Шоҳин бардуро як хонагай дар 3 этаж қарор дора дом бардуро навастройка будай хона нав ремонт кардагӣ будиан соҳиби хона мега ки сирошна хонаи фурӯшӣ кӯчаи Шамсиддини Шоҳин бо чиза чораш фурӯхта мешидай дар 3 ошиёна қарор дора нархша 165 000 сомонӣ мега мумкин бардуро ха ягон сомон арзонам кина номерои телефонаш ҳастай маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед харидор бошен дӯстони азиз бисёри бардуро менависанд ки аз шаҳри душанбе квартираи арзонтар биёвен бардуро ин як квартираи арзонтар мисол ман ёфтам ана навастройка без ремонтай хай нархш созай хушу гӯш кунед квартираи фурӯшӣ бардуро қарор дорад дар шаҳри душанбе як хонага дар 13 этаж қарор дора 48 квадратни метр тарафи балх дабдай дом бардуро чӣ хеле гуфтам навастройка хона без ремонт коробка соҳиби квартира мега ки ана дар 13 этаж қарор дора як хонага нархша 180 000 сомонӣ мега арзонам мекадай алишам мекадай маълумотш навистагӣ нест хай бардуро занг мезанед мепурсен дига маълумотуша дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат духонага дар 1 этаж қарор дорад 48 квадратни метр домои пешинаи хонара нав ремонт кардагӣ будиан соҳиби хона мега ки сирошна хонаи фурӯшӣ бо муомила мекунем ҷои беҳтарин дай чашма геолог мактаб садиқ баниса стадион масҷид дар пешаш бидай транспорти д мерава бозор болоай гуфтагиай ай пеши домай сирошни фурӯшиай нархиш 156 000 сомонӣ ай бардуро дехонагай дар шаҳри Ваҳдат 156 000 сомон бардуро харидорои аниқда мумкин арзонам кина занг бизанед бисёри бардурои мо менависанд ки аз шаҳри Хуҷандам квартира бимонем бардурои ин квартира фасон айне ки хушу гӯш кунед квартира фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд як хонага дар 4 этаж қарор дорад 35 квадратни метр тарафи 33 микрорайонаш дабудай домои пешинаи бардуро хона ремонт дорад чӣ хеле дар сурат десен ана соҳиби хона мега ки сирошна як хонагаи фурӯшӣ дар 4 этаж қарор дора ана 32 микрорайон чӣ хеле гуфтам састаани хона созай мега нархиш 175 000 сомонӣ мега арзонам мешава маълумоти бештара бардуро дар ҳамин рақамҳо занг бизанед агар харидор бошен бардурои азиз мегзарем ба квартираи навбатӣ ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода номи пешинаш Регар духонага дар 8 этаж қарор дорад 56 квадратни метрай дом бардуро навастройкаи хона без ремонт коробка соҳиби квартира мега ки духонагаи фурӯшӣ дар ошиёнаи 8 назди круговой пеши Газпром ана дом бардуро бучидагиай ана лифт дора дом навастройкаи нархиш 172 000 сомонӣ ана харидорои аниқда арзон мешава маълумоти бештара бардуро занг бизанед дӯстони азиз мондан набошен ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар пештара Қурғонтепа як хонага дар 2 этаж қарор дорад 24 квадратни метрай домои пешинаи бардуро хона ремонт доштай соҳиби квартира мега ки дар сентри шаҳри Бохтарай рӯ парӯи бонки Эсхата магазини ёвар ва дар наздикиш ана бардуро мактаб литсей
ана стоматология, бозор, милитса ва ғайра чизо наздик будай. Қисман ба чизи чораш мефурӯшем. Нархша 175 000 сомонӣ мега бардро. ана мумкин хай бардро арзонам кина. занг бизанед. дӯстони азизи бад навори хонаҳои фурӯши имрӯза. касе ки то охири видеоро бардро тамошо кард дар комментария рақами 5 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима тамошо кардем. ва агар видеои имрӯза шумода маъқул шуда боша ҳамун як дона лайки бепала биҷиқен. касе меҳмонем бардро ҳатман ин кнопкаи подписатсияро биҷиқен то аз наворҳои най мо бохабар бишен. ва раҳмат барои дастгиритон пешакӣ ва аз ки ҷое ки хона замин квартира дар кора дар комментария бинависен. агар мада арзонтар рӯй кардан ё ки мисол ман арзонтар ёфтам барои шуморо чӣ хеле ҳозе ки реклама кесам амхер реклама мекунам бардро. хай гапа бисёр намекунем бардро. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. худона эҳтиёт кунед. хай.